Салом ба ҳама он нафароне, ки айни замон моро тавассути телевизиони Баҳористон тамошо карда истодаанд. Инак боз дар ин вақту соат манзури шумост барномаи писандидаатон Ангубин, албатта аз шабакаи оилавии Баҳористон. Бояд гӯем, ки Сумайя Ёсинҷон чанд моҳ пеш дар барномаи мо иштирок намуда буданд ва иштирокашон бениҳоят фаъолона буд. Имрӯз бошад бо навигариҳои зиёд ба назди мо омаданд. Хуб, биёед як маротибаи дигар бо онҳо шинос мешавем ва пас он саволу ҷавобро оғоз мекунем. Салом, Сумайя ва Ёсинҷон. Салом. Хуб, ба барномаамон хуш омадед. Ман шуморо аллакай мешиносам, вале биёед ба ҳар ҳол ба тамошобинон як маротибаи дигар дар бораи худ нақл кунед. Салом, ман Шева Сумайя, 6 сола ҳастам. Офарин. Хуб, Ёсинҷон, навбати шумо. Салом, ассалом, номи ман Ёсина, ман 5 сола. Офарин, шумо аллакай 5 сола шудед, 4 сола будед, ҳа? Бале. Хеле хуб. Инҷо мебинам, ки шумо навигариҳои зиёд доред ва ҳамаи ана ҳамон саволу ҷавоб ва умуман маълумотҳое, ки Сумайя Ёсинҷон тӯли ин чанд моҳ, новобаста ба он ки дар барномаҳои идона иштироки фаъолона доштанд, аз ёд карданд. Инҷо қоидаҳои роҳ, идҳо, мактаб, иду ҷашнҳо ва дигар маълумотҳо, ин ҳама дар ана ҳамин, чӣ хеле ки мегӯянд, папка, файл ҷамъ оварда шуданд ва аз ин рӯ мо саволу ҷавобро оғоз мекунем. Шумо низ бо мо буданро фаромӯш насозед. Хуб, инҷо навишта шудааст, саволи якум боз навишта шудааст: қоидаҳои роҳ. Дар бораи қоидаҳои роҳ чӣ медонед? Шумо медонед, Ёсинҷон? Марҳамат. Чароғак раҳнамо рангоранг аст: сурх, зарду сабз. Агар чароғак сурх бошад, роҳ гузаштан мумкин аст. Агар чароғак зард бошад, мошинҳо медонистанд. Вақте чароғак сабз шуд, мошинҳо мегузаранд. Офарин. Боз чӣ медонед? Боз чароғакҳои ду чашма. Агар чароғак сурх бошад, роҳ гузаштан мумкин нест. Агар чароғак сабз бошад, роҳҳо гузаштан мумкин аст. Офарин. Дар ҳақиқат ҳам чароғакҳое ҳастанд, ки ба мо ишорат мекунанд, яъне онҷо сонияҳо ҳастанд, дақиқаҳо ҳастанд ва ҳатто дар он расми одамча тасвир ёфтааст, ки агар сабз шавад, одамча раҳ мегардад, агар сурх шавад, одамча дар ҷояш меистад, ҳа? Бале. Агар чароғак набошад чӣ? Агар чароғак набошад, ба хатхатҳои сафед мегузарем. Аввал ба тарафи чап нигоҳ мегузарем, баъд ба тарафи рост, роҳро нигоҳ карда мегузарем. Офарин. Яъне бо раҳҳо, яъне бо аломати пиёдагард ҳаст он ҷо, чӣ хеле ки мегӯянд, пешеход, бо ан ҳамон мегузарем, ҳа? Бале. Ба фикри шумо, шумо аллакай, Ёсинҷон, 5 сола ҳастед, Сумайяҷон бошанд 6 сола, ҳа? Ба ҳар дуи шумо мумкин аст, ки бе волидонатон аз роҳ гузаред? Не. Барои чӣ? Барои ки мошинҳо моро меҷуқанд. Мошинҳо шуморо меҷуқанда, яъне зер мекунанда. Барои ҳамин ҳам мо бояд албатта бо калонсолон дасти онҳоро дошта аз роҳ гузарем, ҳа? Хуб, Сумайяҷон, ба фикрам, ки ин савол аллакай ба шумо аст, а? Дар бораи мактаб мегӯед? Кани, гӯед, чӣ медонед дар бораи мактаб? Мактаб ба муаллим да. Офарин. Хуб, биёед ба Сумайяҷон ҳам каме вақт диҳем, каме фурсат диҳем, ки то ин ки бо мо ҳамсӯҳбат шаванд, ҳа? Ва боз навбати шумо мешавад. Кани, Сумайяҷон. Ман дар бораи мактаб медонам. Марҳамат. Эй монда қадам ба роҳи мактаб, олист мақому ҷои мактаб. Мактаб сабаби ҳаёт бошад, мактаб сабаби наҷот бошад. Мактаб ба ту ақлу ҳуш бахшад, мактаб ба ту шаъну ҳуш бахшад. Мактаб ба ту дод илму одоб, мактаб ба ту дод дури ноёб. Мактаб ба ту як бари яқин аст, мактаб устоди илму дин аст. Бархез ва гузор хоби худро, баргир ба каф китоби худро, рав аз ҳама пештар ба мактаб, шавқ аст агар туро ба мактаб, сеъби намои илму одоб, беҳтар зи шарики хеш дарёб, то дар ду ҷаҳон азиз бошӣ, бо донишу бо тамиз бошӣ. Офарин! Ана акнун навбат ба Ёсинҷон, ҳа? Бале. Хуб, кани Ёсинҷон, дар бораи мактаб чӣ медонам гуфтед? Ёсинҷон албатта ҳоло ҳам хурд аст, бинандагони азиз, аз ин рӯ бисёр дар ҷояш хуб шишта наметавонад ва бисёр гап мезананд, вале ин албатта монеа намешавад, ки Ёсинҷон шеърҳои худро барои мо шумо қироат намояд. Ҳамин хел не, Ёсинҷон? Бале. Кани шеъратонро хонед. Аз ин китоби хона, аз дарсҳои зебо ҳарфи бисёр омӯхтем, мо гапҳоро омӯхтем, чистон таронаҳо, гулчини афсонаҳо, ҳар ҳарчи хостем мо ёфтем аз алифбо. Алифборо шумо хонда метавонед, Сумая? Бале. Инҷо мо як китоби алифбо дорем, агар онро гӯем, аз он шумо хонда метавонед? Бале. Хуб, ҳарфҳо инҷо бо расмҳо тасвир ёфтанд, вале ман мехоҳам, ки шумо бе расм ҳарфҳоро гӯед. Агар ман нишон диҳам, шумо номбар карда метавонед? Ана ин кадом ҳарф аст? А. Инаш чӣ? И. И. Хуб, шумо мешиносед, Ёсинҷон, ҳарфҳоро? Ана ин кадом ҳарф аст? М. Офарин. Инаш чӣ? Д. Хеле хуб. Инаш чӣ? Ё. Ю. Ю, ҳа? Хеле хуб. Як ҳарфи дигарро мепурсам, агар шумо ҳар дуятон яку якбора ҷавоб дода тонистед, мегузарем ба саволи дигар. Хуб, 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 хуб. Як, ду, се. Ин кадом ҳарф аст? Ж. Ж. Беҳтарин аст. Инҷо маълум мешавад, ки ҳар ду иштирокчиёни мо ҳарфҳоро ба пуррагӣ ва ба хубӣ медонанд. Агар ман ба шумо супориш диҳам, ки аз дохили ин китоб ягон ҷумла хонед, метавонед хонда? Бале. Шумо ҳам метавонед? Бениҳоят хуб. Ин тавр бошад, ана инҷо Сӯзан ном дорад ва ана ҳамин матнро худи ҳозир Сумая ва Ёсинҷон мехонанд. Кани хонед. Аз ана инҷо хонед. Кани Сумаяҷон, шумо хонед. Ма аввал ҳарфҳои сурхро бихон. Майлаш, ҳарфҳои сурхро аввал хонед. Сӯзан. Офарин. Идома диҳед. Ана нур, ана хуша, хуша. Кифоя аст, ташаккури зиёд. Яъне шумо хонда ҳам метавонистед, ҳам барои ба мактаб рафтан омодаед. Ана акнун мо китобро мегузорем ва аз рӯи ана ҳамин сценария омода намудаи шумо савол ҷавобро идома медиҳем. Аввалин шахсе, ки дар мактаб моро пешвоз мегирад, кист? Муаллим. Муаллим. Шуморо пешвоз намегиранд, зеро ҳоло барои шумо 2 соли дигар шумо вақт доред, ки ба мактаб равед. Сумаяҷон бошанд, соли оянда мераванд. Аз ин рӯ Сумая дар Садиқ меравам, ман мерам. Ҳар дуятон ба боғча меравед, ҳа? Офарин. Сумаяҷон, дар бораи муаллим шеър медонед? Бале. Кани хонед. Се сосну наклад ты для нас открыл, мудрость нам свою щедро подарил. Ты учитель наш, ты учитель наш, ты нам рассказал о земле родной, будем дружно жить мы сами одной. Ты учитель наш, ты учитель наш, знай все вокруг, учитель ты, только путь добра, а лучше испутай. Ты учитель наш, ты учитель наш, не забудем мы добрых твоих слов, с нами будь всегда сил и здоров. Офарин. Ки шеърро ба шумо ёд дод? Муаллим. Муаллиматон ёд дод? Хеле хуб. Шумо ҳам медонед дар бораи муаллим? Кани хонед. Муаллими меҳрубон, меҳрат дилу ҷон, васфи ширини лабон мо аз шумо омӯхтем. Ба ҳар савол ҷавобро, донистани китобро, ҳисобро, ҳам хондани китобро мо аз шумо омӯхтем. Ҳифзи хоки ватанро, ба вай содиқ буданро, васфи боғу чаманро мо аз шумо омӯхтем. Ташаккури зиёд. Хуб, мо бо шумо дар бораи мактаб, муаллим ва ҳарфҳо гап задем, вале ман напурсидам, ки ҳисоб карда метавонед? Бале. Ҷамъу тарҳ чӣ? Метавонем. Метавонед. Ду ҷамъи ду чанд мешавад? Чор. Ду ҷамъи ду чор мешавад. Ду ҷамъи панҷ чанд мешавад? Ҳафт. Ҳафт. Ёсинҷон ҷавоб доданд. Ҳафт тарҳи се? Чор. Чор. Чор ҷамъи чор? Панҷ. Не. Ҳашт. Ҳашт, офарин. Ҳашт ҷамъи ду? Шаш. Шаш, ҳа? Не, хато аст, ҳа? Ҳашт ҷамъи ду чанд мешавад, Сумая? 10. 10. Бениҳоят хуб. Аҳсан ба шумо, яъне ҳисоб карда ҳам метавонистед. Ва ин ҷо омада шудааст, ки навишта шудааст, ки узвҳои бадан, яъне маълум мешавад, ки шумо дар бораи узвҳои ҷисми инсон ҳам маълумот доред? Бале. Хуб, кани номбар карда метавонед? Мо ба забони русӣ ҳам медонем. Офарин, пас биёед ин тавр мекунем. Ман бо забони тоҷикӣ мегӯям, шумо бошед тарҷумаашро бо забони русӣ, мешавад? Бале. Рӯй. Лицо. Даст. Рука. Чашм. Глаза. Яъне ман дастро илова кардам, ҳа? Сараввал дар бораи рӯй умуман гап мезанем ва пас он дар бораи дигар узвҳо, ҳам хел? Хуб, биёед аз сари нав. Рӯй. Лицо. Чашм. Глаза. Пешониро медонед, чӣ мешавад? Бале. Чӣ? Лоб. Лоб, бале. Даҳон? Рот. Рот, бале. Забон? Язык. Язык. Дандон? Зубы. Зубы, офарин. Чашмҳоро гуфтем? Бале. Хуб, ин тавр ки бошад, мӯй? Волос. Хуб, қош? Бровь. Миҷа? Ресница. Анамин линҷҳо чӣ мешаванд, рухсораҳо? Щёки. Щёчки, офарин. Бинӣ? Нос. Қошро гуфтем. Милкҳои чашм, бале, милкҳои чашм? Веки. Веки, хеле хуб. Даст? Рука. Пой? Нога. Ангушт? Палец. Гӯшҳо? Уши. Шикам чӣ мешавад? Живот. Живот, офарин. Хуб, шумо умуман забони русиро хонда истодаед, ҳа? Дар боғча бо забони русӣ дарс мегиред? Бале. Хуб, яъне анакнун инҷо рангҳо ҳам омада шуданд. Ба фикрам, ки рангҳоро ҳам бо забони русӣ медонед, ҳа? Ёсинҷон медонанд, ки аллакай даст бардоштанд. Ранги сафед чӣ мешавад? Белый. Белый. Сиёҳ? Чёрный. Сурх? Красный. Зард? Жёлтый. Сабз? Зелёный. Норинҷӣ? Оранжевый. Оранжевый. Гулобӣ? Розовый. Кабуд? Синий. Бунафшранг? Фиолетовый. Фиолетовый. Тираранг умуман? Тёмный. Тёмный. Хуб, кифоя аст, ба фикрам. Дар бораи фаслҳои сол чӣ гуфта метавонед? Як сол аз 366 рӯз иборат аст. Хуб, кани, чанд моҳ дорад як сол? 12 моҳ. Моҳҳоро номбар карда метавонед? Бале. Кани? Декабр, январ, феврал, март, апрел, май, сентябр, октябр, ноябр, июн, июл, август. Хуб, каме омехта шуда: июн, июл, август ва пас он сентябр, октябр, ноябр ва декабр. Хуб, аз чанд фасл иборат аст? Аз чор. Кани, фаслҳоро номбар кунед. Зимистон, баҳор, тирамоҳ, тобистон, тирамоҳ. Офарин, хатои якдигаратонро ислоҳ мекунед. Ана акнун боз як саволи дигар: як моҳ аз чанд рӯз иборат аст? Як моҳ аз 31 иборат аст. Яъне аз 31 рӯз, ҳа? Бале. Дар як моҳ чанд ҳафта мешавад? Аз чор. Як ҳафта аз чанд рӯз иборат аст? Аз ҳафт. Аз ҳафт. Рӯзҳои ҳафтаро номбар карда метавонед? Бале. Кани? Якшанбе, душанбе, сешанбе, чоршанбе, панҷшанбе, ҷумъа, шанбе. Офарин. Хуб, дар бораи фасли зимистон шеър медонед? Бале. Кане? Барфи фаровон борид, барфи дурахшон борид, ба дашту саҳро нигар, либосашон шуд дигар. Шуд боғу майдон сафед, долу дарахтон сафед, барфи калон марҳабо, нуқраафшон марҳабо. Хуб, кифоя аст. Зимистон он мо иди соли навиро ҷашн мегирем. Дар тобистон чӣ? Иди кӯдакон. Иди кӯдакон. Дар фасли баҳор чӣ? Иди Наврӯз, иди модарон. Хуб, ман ба шумо як савол дорам. 30-солагии истиқлолият ба кадом фасли сол рост меояд? Фасли тирамоҳ. Фасли тирамоҳ беҳтарин аст. Дар бораи истиқлолият шеър медонед? Бале. Кане? Биёед, аввал Ёсинҷон гӯянд. Нурест ба дидагони мо нишон, зуре ба тану равони мо истиқлол. Як миллат посхударо ҷамъ овард, гардид ҷаҳони мо истиқлол. Ташаккури зиёд. Сумайяҷон, шумо чӣ? Як шеър дар бораи Тоҷикистон медонам. Марҳамат. Тоҷикистон кишвари овозадор, кишвари хушманзари доимбаҳор. Ҳаст аз дил, ҳаст аз ҷон як ҳаёт, пиру барно ваҳдататро дӯстдор. Мурғакон дар боғҳоят нағмагар, шамси тобон ҳолбусад ҳар саҳар. Зеб дода пойтахтатро ватан, оли сомон тоҷи тиллояш ба сар. Шод аз он ҳастем моро кишвари, кишвари нурофару бахтоварӣ. Мо зиминбарҳо ватан бар васфи ту, шеър мехонем бо лафзи дарӣ. Аҳсан. Хуб, Сумайяҷон, ташаккури зиёд. Инҷо навишта шудааст шеър дар васфи ҷашни Сада. Медонед? Бале. Кане? Равшанӣ афрӯхт дар рӯи ҷаҳон ҷашни Сада, мерасад чун нури ҳақ аз осмон ҷашни Сада. Дар дари дарвозаи Наврӯзи хушпайку қадам, оташ афрӯзад ба каф чун армуғон ҷашни Сада. То ки зулмоти ҷаҳонро афканад аз дӯши мо, мерасад бо нурҳои даравон ҷашни Сада. Аз сари нанг, аз сари санг, аз сари дасти хушанг, шӯълаафшон меравад то бекарон ҷашни Сада. То дар ин оташ бисӯзад пайкари мори сиёҳ, меравад чун озарахш аз умқи ҷон ҷашни Сада. Шавад равшан ниҳоди одамин андар ҷаҳон, мешавад афрӯхта зин осмон ҷашни Сада. Халқи тоҷик зодаи фарҳанг, рӯи неки ӯ рӯи Наврӯз аст, рӯи меҳргон ҷашни Сада. Беҳтарин аз шеъри бениҳоят пурмазмунро хондед. Ёсинҷон, шумо чӣ медонед? Бале. Кани хонед, шумо чӣ медонед? Миллат ман халқи нигаҳбони Сада, сар то қадамат оташ тобони Сада. Бо партаби нав бихез дар ҳафт ин, бо партави сӯлавар ба ҷавлони Сада. Боз як шеъри дигар ҳам медонам. Мо хуб, марҳамат. Наврӯз Сада ҷашни ниёгони ман аст, оинаи фазлу хайру эҳсони ман аст. Гар миллати ман ҳазор солон зинда аст, зин рӯз ки инҳо сипари ҷони ман аст. Офарин, бениҳоят шеърҳои хубро аз ёд кардед. Мегуфтед, ки ҳамаи ин шеърҳоро ба шумо кӣ ёд медиҳад? Модарам ва падарам. Офарин, дар бораи модаратон шеър медонед? Бале. Кани хонед? Модар офарандаи ҳаёт, ғамхору меҳрубон ва дилсӯзу ҷонфидо мебошад. Мо агар фарзандон барои модарамон ҷони худро фидо кунем, боз ҳам кам аст, зеро сад ҷону дил фидои як муддаои модар. Фатҳу кушо ишорат дасти дуои модар. Бишнид гар садоям дунёи сахтгӯшон, ангезаест шояд аз аллаҳои модар. Оғози офариниш дар раҳми ӯ сиру Сад достон барояд аз як ҷои модар. Ман як нафас набошам бе ёди зоти қудсаш, аз сарсупурдагонам ҷонам фидои модар. Аз сарвату шӯҳрат гар бар фалак занам сар, таъзир мекунам боз дар пеши пои модар. Хира бар он касонам каз хештан ризоянд, як бор ношунида ҳарфи ризои модар. Ғофил аз он ки хуршед аз шарқ барнахезад, бошад тулӯгоҳаш аз хокҷои модар. Гардун сафо надорад, чашмаш зиён надорад, гар дар замин набошад нуру зиёи модар. Дунё бақо надорад, аммо ба рағми сад марг, бошад бақои олам маҳзи бақои модар. Мон аз замин зи сайрон, афлокам зи даврон, гар як нафас наҷунбад дасти сахои модар. Дунё чӣ норасо буд, ҳастӣ чӣ носазо буд, халлоқ гар намебуд меҳри расои модар. Тобад замини паҳно чун дашти хушксоре, ашке агар нарезад аз дидаҳои модар. Ғамхору ғамшарикон аз сар зиёданд, аммо ба рӯзи сахтӣ холист ҷои модар. Ташаккури зиёд, Сумайяҷон. Ин қасидаи модари Лоиқ Шералӣ буд. Шумо аз Абулқосим Фирдавсӣ пандҳо медонед, рост аст? Бале. Кани гӯед? Абулқосим Фирдавсӣ донишро меҳвари тарбия медонад. Ба ақидаи ӯ сарчашмаи хушбахтии инсон дониш ва омӯхтани касбу ҳунар мебошад. Зи ҳар донише чун сухан бишнавӣ, зи омӯхтан як замон нағнавӣ. Хирад раҳнамою хирад дилкушой, хирад даст диҳад ба ҳар ду сарой. Касе ку хирадро надорад зи пеш, дилаш гардад аз кардаи хеш реш. Сухан ҳарчи гӯянд ҳама рост гӯй, ва кажӣ макун рою чора биҷӯй. Ҳар он кас ки ӯ пеша гирад дурӯғ, ситамкор хонемашу бефурӯғ. Зи гетӣ ду чиз аст ҷовиду бас, дигар ҳар чӣ бошад намонад ба кас. Сухан гуфтани нағзу кирдори нек, нагардад кӯҳан то ҷаҳон аст рек. Биё то ҷаҳонро ба бад наспарем, ва кӯшиш ҳама дасти некӣ барем. Набошад ҳама неку бад пойдор, ҳамон беҳ ки некӣ бувад ёдгор. Касе ку ба дониш тавонгар бувад, зи гуфтору рафтор беҳтар бувад. Ташаккури зиёд. Ёсинҷон, шумо чӣ медонед аз Абулқосим Фирдавсӣ ягон панд? Бале. Марҳамат. Биноҳои обод гарданд, об зи борону аз тобиши офтоб. Пай афкандам, фикандам аз нафс коҳ, барам ки аз боду он наёбад газанд. Бадин нома бас умҳо гузарад бихон, тавон кас ки дорад хирад. Мирам аз ин пас зиндаам, ки тухми суханро парокандам. Хуб, бениҳоят маълумотҳои нав гуфтед ва ман шеърҳои навро аз ёд кардед, ин хуб аст, вале мехостам пурсам ки чун дар барномаи гузашта шумо чистону афсона нагуфта будед, барои ин барнома аз ёд кардед ё не? Аз ёд кардед, ҳа? Хуб, кани якчанд чистон гӯед, Сумайя? Хона пушти хона рӯи оҳан равона, хона чӣ гуна хона, оҳан чӣ гуна оҳан. Ҷавобаш вай бошад. Қатора. Бале. Дуруст аст? Хуб, кани акнун Ёсинҷон гӯянд. Сандон яхгардон пӯйсон сандон. Ман ҷавобашро аллакай хондам. Хорпушт, ҳа? Хеле хуб. Сумайя, боз навбати шумо. Гунбаде дар сар дорам, якдаста мебардорам. Наметавонам ҷавобашро. Чатр. Чатр. Кани навбати шумо акнун? Гузошта рӯи чашм, аз ду чашма кас бинӣ, ҳар ки дур бошад оварда пеши бинӣ. Айнак, ҳа? Чӣ? Дурбин. Дурбин. Шумо ин тавр кардед, ман фикр кардам ки айнак аст. Хуб, биёед яктогии дигар чистон гӯед ва мегузарем ба афсона. Не даст дораду не по, бо сараш меравад роҳ, умри дарози худро дар роҳ медиҳад кӯтоҳ. Намедонам ҷавоби ин чистонро. Қаламам. Қалам. Офарин. Кани худатон акнун як чистони дигар гӯед. Чопода чопоне аз аҷаб болон, аз чоҳ аз чоҳ аҷаб болон. Намедонам ҷавобаш чист, Сумая? Кат. Кат? Чӣ гуна кат? Кат дар рӯз хоб мекунӣ. Дар болояш мешинем, ҳа? Бале. Офарин. Хуб, бениҳоят чистонҳои хубро гуфтед ва бинандагони гиромӣ, хотиррасон мешавем, ки қаҳрамонҳои барномаи имрӯзаи мо Сумая ва Ёсинҷон мебошанд, ки аллакай як маротиба дар барномаи мо ширкат карда буданд ва ин маротибаи дуюм аст, ки дар барномаи Ангубин иштирок менамоянд ва албатта бо навгониҳои гуногун. Ин ҷо бошад Сумая ва Ёсинҷон барои мо як афсона нақл мекунанд. Ҳамин хел не? Бале. Кани кадом афсонаро нақл мекунед? Чӣ ном дорад афсонаатон? Биёед Ёсинҷон сараввал нақл кунанд. Саги чашмгурусна, саге аз дукони қаср мегузашт, яке устухонро дарёфт, онро гирифта гурехт, гурехта истода буд, ки дигар онро дида аз пасаш давида. Саг бо тамоми қувваташ ба сӯи дарё давид. Вақте аз пул мегузашт, акси худро дар об дид. Дид, ки як саги дигар паси ӯ аз қафоаш медавад. Баъд чӣ шуд? Устухони ӯ устухони ман калонтар аз диҳи гузарон. Саг ва устухонашро ба об партофт, худро ба об партофт. Саг ба як азоб машаққат худро ба соҳил баровард. Саг чашмгурусна ки буд, ҳам аз устухонаш монду, ҳам аз об кашид. Бале, дар ҳақиқат ҳам аз пушти чашмгуруснагии худ ба об афтид, ҳа? Хуб, афсонаи шумо чӣ гуна аст, Сумая? Шер ва харгӯш. Кани? Буд набуд, дар як ҷангале як шер бас фере буд. Шер ҳар рӯз як воно шикор мекард ва ҳангоми шикор чунон дод мезад, ки аз садои ӯ панҷ ҳайвони дигар заҳракаф шуда мемурданд. Ҳамин тавр зистан ба ҳайвонҳо маъқул нашуд. Онҳо як рӯз ҷамъ шуданд, гуфтанд, агар ин тавр рафтан гирад, дигар дар ҷангал ҳайвон намемонад. Баъд рӯбоҳ гуфт, биё ҳар рӯз як ҳайвонро ба назди шер мефиристем, то ки панҷ ҳайвони дигар аз садои ӯ заҳракаф шуда намиранд. Баъд хирс гуфт, агар ин тавр бошад, биё қуръакашӣ мекунем. Онҳо қуръакашӣ карданд. Қуръа ба номи харгӯш афтод. Харгӯш гуфт, не, ин тавр намешавад. Рӯбоҳ аз ҷои худ хеста гуфт, ин қадар ҳайвонҳои бузургу зирак роҳи ҳал наёфтам, акнун ту меёби харгӯшак, тез ба назди шер рав, вагарна мо худамонро тика пора карда мебарем. Баъд харгӯш оҳиста оҳиста то бегоҳ ба назди шер расид. Баъд шер ғазаболуд шуда гуфт, ту чаро ин қадар дер омадӣ? Бояд ту субҳ меомадӣ. Харгӯш гуфт, барои субҳонаи шумо як харгӯши дигарро фиристодам. Дар роҳ як шер баромад, гуфт, шоҳи инҷо манам ва ӯро хӯрд. Ба ҷои он маро фиристодам ва ман худам ба зур ба назди шумо омадам. Шер ғазаболуд шуда гуфт, он шер дар куҷост? Харгӯш гуфт, дар ҳамин наздикиҳост. Харгӯш шерро ба назди як чоҳи пур обе буд. Харгӯш гуфт, дар ҳамин ҷост. Шер ба ғор нигоҳ кард, ба ғори пуроб нигоҳ кард, акси худро дар об дид. Фикр кард, ки як шери дигар ҳаст. Шер худро ба чоҳ андохт. Ҳамин тавр бо зиракии харгӯш ҳам ҷони худ, ҳам ҷони дигар ҳайвонҳоро аз шарри шер халос кард. Бинандагони гиромӣ, албатта маълумотҳои медонистаи Сумайяву Ёсинҷон басо зиёданд, вале мутаассифона мо бояд ин ҷо барномаро ҷамъбаст кунем. Аз ин рӯ бо шумо хайру хуш мекунем, вале бо Сумайяву Ёсинҷон боз дар барномаҳои идона ва дар барномаҳо ба алоҳидагӣ бо онҳо ҳамсӯҳбат мешавем ва албатта ҳунару маҳорат ва шеърҳои медонистаи онҳоро албатта пешкаши шумо мегардонем. Хуб, Сумайя, Ёсинҷон, ташаккури зиёд, ки дар барнома маротибаи дуюм иштирок кардед ва умедвор ҳастем, ки дар барномаҳои навбатӣ низ фаъол мешавед. Ҳамин хел не? Бале. Мо гӯшем ба шумо тӯҳфа дорем. Чун аллакай мо фаҳмидем, ки шумо хондану навиштанро бениҳоят дӯст медоред, мо ба шумо тӯҳфаҳои махсус овардем. Хуб, ин тӯҳфа ба Ёсинҷон ва ана ин тӯҳфа бошад ба Сумая. Инашро ҳам гиред, Сумая. Хуб, ба шумо писанд омад? Бале. Саломат бошед ва ба шумо низ ташаккур, ки дар барномаи мо ширкат варзидед. Ва бинандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи навбатии Ангубин. Мо аҳли эҷоди барнома итминони комил дорем, ки дар кишвари мо чунин кӯдакони хушзавқу соҳибистеъдод ба монанди Сумайяву Ёсинҷон басо зиёданд ва агар фарзанди шумо низ шеърҳои зиёд медонаду аз ҳамсолонаш фарқ мекунад ва синни ӯ то 7-сола аст, пас барномаи Ангубин муаррифигари истеъдоди ӯст. Нишонии мо: шаҳри Душанбе, кӯчаи Шеро 31, телевизиони Баҳористон. Ва ҳамзамон шумо метавонед бо рақамҳое, ки айни замон дар экранҳои худ дида истодаед, бо мо дар тамос шавед. То дидори навбатӣ дар барномаи Ангубин, хайр.